Ҳам поезда рафтеста будем, ҳама каса шита будем, гап зада рафтеста будем. Як ҳамун раҳда як мард буд, ба фикрам, Узбакистон, дар дасташ ду байрақча, ишора кард, ки ҳамин чи ишорае кард, як бача давид, ҳамун ҳамхизматмон. Командира пурсид, ки ӯ байрақча қати ишора дорам, чиае? Баъд вай ҳамун қати командир гап зад, мо гузаштем. Баъд як 5-10 дақиқа ҳамин садамада дучор шудем. Яъне ки шумо аллакай пешакӣ медонистон, ки ҳамхел садама шуданаш? Не, не, не. Ӯ командир шарҳ надод, ки барои чи ӯ? Вай гуфт, ки ма қати гап назад, рости гап, баё қати гап зад, чизе гуфт, ки ҳамода гумада, не, ҳамун ишора кард, пурсидан, ма фаҳмидам, ки гуфт, командир ҳамун ишора дорад, чия. Баъд ман шитагӣ будам, мо гап зад, гузаштан, баъди 5-10 минут ҳамин садама дучор шуд. Дар ҳолати садама ягон хел беҳушшавӣ худтона чӣ накард, беҳуш шудед? Вақте ки ҳамин поезд ҳамун ҷои садамада ларзид, ма уже қапида будам. Баъд пеш хест, кабини ҳафтум пешеш хест, уже ма қабин ҷар шида, чор панҷ круг то хӯрд. Ҳамхели койкаи хоравӣ ай ҳуй мешавад, дуруш кумур дошт, кумурои калон, ҳамхели диван омад, ҳамхели диван қати кумуро омад, мара зад. Баъд ман беҳуш шидам, онҷа беҳуш шидум. Бачаҳо хай ишор кардам, бировардам, баъд бировардам, баъд як бурду буд, хун партум, бировардам, баъд бачаҳоро дига ёрдам кардам. Баъд вақте ки танам хунак.